ҳар рӯз дар шаҳру деҳоти Панҷакен ҳодисаҳои нави сирояти одамон ба COVID-19 рӯй медиҳанд. Ба хотири ҳифзи саломатии аҳолӣ баҳри пешгирӣ аз ин бемории сироятӣ аз тарафи ташкилотҳо тадбирҳои безараргардонӣ андешта мешаванд. Бо ташаббуси Маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳр ва Корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия дар шоҳроҳи автомобилгард, роҳҳои пиёдагарди хиёбони Рӯдакӣ корҳои безараргардонӣ ва дезинфексионӣ ба роҳ монда шуданд. Ин иқдом ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда буд. Бо тадбирҳои якҷояи андештаи Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳр ва хадамоти давлатии оташнишонии маҳаллаи Навобод безарар гардонида шуд. Сокинони маҳалла аз ин иқдом сипосгузор гардида андешаҳои худро иброз намуданд. Ассалому алайкум. Ман иштирокчии ҷанги Афғонистон, зодаи шаҳри Панҷакен, деҳаи Навобод истиқомат мекунам. Фай тақозои замони ин дунё. Ин мегуфтанд ки одамо худо чӣ ба тақдири одамо агар насиб гардонад, аввай гурездаи илоҷ нест. Ҳазорон раҳмат бо албатта сардори давлат ба муҳтарам ҷаноби олиба ҳамин хеле корроят ташкил карда шӯъбаи мисол гӯем ки стансияи Панҷакен деякун дар ино ҳазорон раҳмат, дар раиси вилоят ҳазорон раҳмат, дар муҳтарам раиси худомур шаҳри Панҷакен муҳтарам Зиёзода ба ҳазорон раҳмат ки ҳамин хеле ташкилота дида карда манам хеле дору зада ҳозир ҳамин деҳаи моя умуман ҳамин гӯем ки ҳамин ҳар гуна балоҳои ҳамин ифлосию ҳамин микро ҳамеша тоза кардан ҳамин рӯз ҳазорҳо раҳмат. Дигар гаварнмент халқ бисёр миннатдор. Фақат мо якта хоҳиш дорем ки ҳамин обому сал мазешини об нест. Албатта баъде ки ин микроб ки ба даст афтад эҳтиёт шаведтун ая дигаре салому алейк мегӯянд, ина нашӯед намешӯед. Як рӯз беж набошад 8 бор 10 бор бо собун шӯ мекунам ки ҳар як хона бо 8 10 та бача ки бошад агар ва ё бо об масалан ки шудагеш дар кор дия. Фақат мо хоҳиш мекунем мо сари дайрои зарафшон баштагем, бо болои зами вайба мана лаби дайро баштагем. Илтимос мекунем ҳамин вақтое ки ҳамин нозуки вақт ва ҳамин обам як ташкил медодан калоно. аввало ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз. Ман миннатдории худамро ба раиси шаҳри Панҷакен Зиёзода ва ба раиси стансияи эпидемиологии Темиров ва раиси маҳалламон Бобоева Дилором барои он ки барои безарар гардондани сирояти COVID-19 кӯчавонро ниҳоят дараҷа ба тартиб дароварда безарар гардонда шуданд. Ман миннатдории худамро ба ҳамаи инҳо мерасонам. Ҳамарӯза дар тамоми маҳаллаҳои шаҳр тибқи сипориши раиси шаҳри Панҷакен Шафиён Ислом Зиёзода масъулин вазифадор гарданд ки тадбирҳои безараргардониро идома диҳанд. чораҳои зидди эпидемикӣ аз тарафи ташкилоту идораҳои гуногун дар шаҳру деҳоти Панҷакен ҷиҳати пешгирии коронавирус амалӣ гардонида мешаванд. гузориши Фирӯза Одилзода, Исмоилҷон Холов.